шавҳари ояндаатон бояд чӣ қадар маош дошта бошад? дар шабакаҳои иҷтимоӣ мо ба наворҳое вомехӯрем, ки дар назар воқеянд, аммо дар асл сохтаи зеҳни сунъиянд. оё шумо медонед бисёр наворҳои шабакаи иҷтимоӣ тариқи зеҳни сунъӣ сохта шудаанд? биёед аз сокинони синну соли гуногун бипурсем, ки дар бораи зеҳни сунъӣ иттилоъе доранд ё не. ин наворҳоро ки аз ин пеш ман ба ин наворҳо ошноӣ доштам, умуман дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ пахш шуда истодааст, хеле ҳам зиёд ҳастанд. ин наворҳо асосан дар асоси нейросет мегӯянд, дар асоси сохтани зеҳни сунъӣ ки бо пешрафти илму техника бемонудааст. умуман дар хушбахтона ки вобаста ба пешравии илму техника дар ҷумҳурии мо низ омада расидааст. аммо бояд як паҳлӯи манфиаш дар он аст, ки мо бояд қайд намоем, ки айни ҳол бисёре аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз ин пешравӣ истифода бурда ҳар гуна видеоҳое сохта истоданд, ки аз ҷиҳати маърифат, аз ҷиҳати маънавиёт паст ҳастанд ва мо шаҳрвандонро лозим аст, ки бо дарки масъулияти баланд, бо дарки доштани маърифати баланд, бо диққат ва бо эҳсоси воқеӣ ба маънои ин видеоҳо назар афканем. ташаккури зиёд. саломат бошед. бибиҷон, шумо кадом сарояндаҳоро гӯш мекунед? бачаам ман Мастер Исмаил Шон МС. шавҳари ояндаатон бояд чӣ қадар маош дошта бошад? шавҳарам дар хона шинад, ман худам кор карда ӯро соҳибӣ мекунам. Асал ба фикри шумо ҳамин наворо зеҳни сунъӣ сохтааст ё одамон? одамон аз куҷо фаҳмидед одамон? ҳамаҷо росомаи иҷтимоӣ аст, ки одамонро махсусан фаҳмидем. хоб раҳмат. Ну, кадр очень чёткий. шавҳари ояндаатон бояд чӣ И қадар там маош дошта бошад? По девушке Шавҳарам дар видно, что, хона по-моему, шинад, это ман худам искусственный кор карда ӯро интеллект. соҳибӣ мекунам. Асал Искусственный интеллект. Одам не. Ҳо. Ба фикрам намедонам. ташаккур. бибиҷон, шумо кадом Не, сарояндаҳоро я гӯш мекунед? софтагиан. Я инстаграме помада бачаам ман Мастер Исмаил Шон МС, Шон МС, نمی‌دونم، Карион, من خیلی Барон, قدر نگاه نمیکنم هیچ طوره. نه که همه چند قشید کم دارم تماشا میکنم. هم خیلی بسیار نوارم خیلی شدگیه. мумкин як наворо ба шумо нишон диҳам? Он мемонам устухону равғаноша ба ҳақ ҳамсоя тақсим мекунам. хайр шавад. ба фикри шумо ҳамин наворо зеҳни сунъӣ сохтааст ё одам? бибиҷон, шумо кадом сарояндаҳоро гӯш мекунед? бачаам ман Мастер Исмаил Шон. خالاجان این گوشت و روغن‌ها رو چیکار می‌کنی؟ گوشت‌ها در یخدان میمانم، استخوان و روغناش به حق همسایه تقسیم میکنم. خیر شود. аз куҷо фаҳмидед зеҳни сунъӣ аст? Навори дуюмангӣ кампир ҳофизои чира мега? Замонавира. Ба назари ман ки зеҳни сунъӣ. бибиҷон, шумо кадом сарояндаҳоро гӯш мекунед? бачаам ман Мастер Исмаил Шон МС. шавҳари ояндаатон бояд чӣ қадар маош дошта бошад? шавҳарам дар хона шинад, ман худам кор карда ӯро соҳибӣ мекунам. Асал ба фикри шумо ин навор воқеӣ аст ё сохта? Сохта. аз куҷо фаҳмидед сохта? Техника пешрафтагия просто уже. Там все настроено, смотрите, картинки, люди, все изображения софтагия. фикру назари мардум оид ба зеҳни сунъӣ аз технологияи муосир истифода бурдан хуб аст, вале на ба зарари мардум. то барномаҳои дигар, хайр.